салом алейкум. Барномаи 5 саволи варзиши. Рӯз мо айрогузарон мепурсем каниваи чӣ медонанд аз бораи варзиш. салом алейкум. Барномаи 5 саволи варзиши. Худтонро муаррифӣ кунед. Ҷон Саид. хуб. чанд сол бояд гузарад аз байни олимпиадаи зимистона? 4 сол. дуруст. вазни гулулаи занона чанд аст? Амои хемекунем мепартоӣ? 4 кило. дуруст. голкипер дар куҷои майдони футбол меистад? Намедонӣ? Дар пеш варата охӣ. дуруст. дар бокс дастпӯшак барои чӣ мепӯшанд? Барое ки травма нахӯрада ҳамун боксёр вақте муш заданда. дуруст. тӯб аз бозӣ берун? Ту баъд берун ё чӣ бошад дар пеш варата бигзара углавой меганаш айхе боша аут. дуруст. раҳмат барои иштирокатон. дар бораи барномаи мо чӣ гуфтанӣ ҳастед? гарани барнома чай кишонам гарани ай видеошон. салом. барномаи 5 саволи варзиши. худтонро муаррифӣ кунед. рамазон. хуб. саволи якум. чанд сол бояд гузарад аз байни олимпиадаи зимистона? зимистона 2 сол. нодуруст. 4 сол. саволи дуюм. вазни гулулаи занона чанд аст? гулула ҳастае куда ихе гирда оҳани гирда то метан мепартоянд? 4. правильно 4. дар бокс дастпӯшака барои чӣ мепӯшанд? зарар барои ҳамун мушти боксёр кам расидан ё ин ки ба ҳамун вақти зарба задан ҳамун соперник шудам кам осеб расад. ягон травма набардорад. дуруст. голкипер дар куҷои майдончаи футбол меистад? вратар. дуруст. тӯб аз бозӣ берун? аут. дуруст. раҳмат барои иштирокатон. салом алейкум. барномаи 5 саволи варзиши. худтонро муаррифӣ кунед. Нӯъмат Раҳимов Ҳусейн. хуб. саволи якум. чанд сол вақт бояд аз байни бозиҳои олимпиада зимистона гузарад? Ба фикрам 4 сол. дуруст. вазни гулулаи занона чанд аст? Ба фикрам ирам 4 килограмм. дуруст. 4 кило. дар бокс барои чӣ дастпӯшак мепӯшанд? ҳангоми мубориза бурдан даст лат нахӯрад. дуруст. голкипер дар куҷои майдончаи футбол меистад? Голкипер яке аз дастаҳо мешавад ки дар охир баратар меистад. дуруст. тӯб аз бозӣ берун? аут. дуруст. раҳмат барои иштирокатон. дар бораи барномаи мо чӣ гуфтанӣ ҳастед? барномаи шуморо ман бисёр тамошо мекунам аз калимаи интернетӣ. чӣ хел нағз зур бисёр баъд ҷавонон қати кор мекунанд ки ҷавонон аз зеҳнашон калон шавад. бисёр чизҳоро намедонанд ёд мегиранд ва худрошонро озод ҳисоб кунанд. барномаи барои ҳамин хели чизҳо худшонро озод ҳисоб карда пуррагӣ ҷавоб диҳанд ҳам чизҳоро. раҳмат. саломат бошед. шумо духтари зебо ҳастед. раҳмат. салом алейкум. барномаи 5 саволи варзиши. худтонро муаррифӣ кунед. Ман Давлату Зокӣ. хуб. саволи якум. вазни гулулаи занона чанд аст? Нафаҳмидем. вазни гулулаи занона Намедонам. яъне ки ҳидро мепартоянд ку метани ҳидра тамошо кардагиен? дилшод назаров бирдагиедамо ана ҳасте бо занонаашам хеле шумо намедонед чанд кило? хуб. 4 кило. дар бокс барои чӣ дастпӯшак мепӯшанд? Барое ки ягон ҷо рани нашава. Намхел? дуруст. голкипер дар куҷои майдончаи футбол меистад? Намедонам. вратар. вратар. чанд сол бояд гузара аз байни олимпиадаи зимистона? 9 сол. не 4 сол. раҳмат барои иштирокатон. ягон чӣ гуфтанӣ ҳастед дар бораи барномаи мо? не? раҳмат. салом алейкум. барномаи 5 саволи варзиши. худтонро муаррифӣ кунед. وعلیکم سلام خال محمد. хуб. саволи якум. вазни гулулаи занона чанд аст? گیرم اما کلا 4 کیلو. дуруст. дар бокс барои чӣ дастпӯшак мепӯшанд? برای کی سخت آسیب نرسونن به رقیب یکدیگر. با هم به رقیب هم رقیب با همون شخصی که مثال بوکس میکنن. дуруст. голкипер дар куҷои майдончаи футбол меистад?
дарвоза варата. дуруст. Чанд сол бояд вақт гузарад аз байни олимпиадаҳои зимистона? 4 соли. дуруст. туб аз бозӣ берун? Аут. дуруст. раҳмат барои иштирокатон. шумо ягон чӣ гуфтанӣ ҳастад аз бораи барномаи мо? дар бораи барномаи шумо бурдбориҳо, хушиҳо ва тамоми он чизое ки нақшое ки дар оянда доред ҷомаи амал бошад. раҳмати калон.